оила ҷузъи асосии ҷамъият ба ҳисоб рафта дар ташаккул ва таҳкими ҷомеаи солим нақши аввалиндараҷа дорад ва мебояд он созгору мусоид бошад. Дар бунёди оилаи комилан солим масъулият ва нақши падару модар ҳамзамон сатҳи фаҳмиши оянданигарии ҷавононе ки оилаи нав барпо менамоянд хеле муҳим аст. барои оне ки тифли солим ба дунё ояд, лозим меояд ки аввало модар солиму бардам бошад. дар солҳои охир албатта чуноне ки мо медонем нуқсонҳои модарзодӣ дар байни тифлон ниҳоят зиёд шуданд ки бештари онҳо ба никоҳи хешудаборӣ вобастагӣ доранд. ин яке аз мушкилиҳои соҳаи тандурустӣ ба ҳисоб меравад ва барои бартараф намудани чунин мушкилот пеш аз ҳама лозим меояд ки мардуми мо ба ин диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. ҳамчун духтур гуфтанӣ ҳастам ки барои оне ки оила бақувват бошад, солиму бардам бошад, лозим меояд ки аз никоҳи бегона истифода кунанд. пеш аз ҳама ба фарзандони худ диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. солҳои охир бинобар сабаби зиёд шудани никоҳи хешутаборӣ теъдоди таваллуди кӯдакони нуқсондори модарзодӣ ё ноқисулақл рӯ ба афзоиш ниҳода истодааст ки дар натиҷа сабаби вайроншавии оилаҳои ҷавон ва канда шудани риштаҳои хешовандӣ ва авлодӣ мегардад. магар бо айби кӯтоҳандешиву оқибатҳои нохуши никоҳи наздиконро нодида гирифтан муносибатҳои неку ҳасанаи мутақобилаи хешовандиро вайрон намудан иштибоҳи маҳз нест, гарчанде дар як қисми давлатҳои аврупо аз ҷумла олмон, фаронса, испания ва чанде дигар ин иллатро ба нашъамандиву истифодаи маводи мухаддир нисбат медиҳанд, вале дар ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари соири сабабҳо мутахассисон онро бештар ба никоҳи хешутаборӣ вобаста медонанд. президенти ҷумҳурии мо соли 2015-ро соли оила эълон намуданд ва бигзор солимӣ аз оила сар шавад. вақте ки тифл солиму бардам меояд, албатта падару модар низ хурсанд мешаванд, тамоми аъзоҳои оила низ хурсанд мешаванд ки ба ин ҳатто як заминаи мустаҳкам дар ҳам тандурустии тифл, ҳам дар солимию ақлонию фикронии тифл ин замина мегузорад. дар соли 2014 дар таваллудхонаи мо 88 нуқсони модарзодӣ ба қайд гирифта шуд ки аз онҳо 33 ададаш ин нуқсони модарзодии қалб, яъне нуқсони модарзодии дил мебошад. вақте ки ба модарон ин лаҳзаҳои мушкилро мефаҳмонӣ, бениҳоят ин мушкил аст ки онҳо мепурсанд ки ояндаи ин чӣ мешуда бошад. вақте ки аз пӯсти бадани тифл сар карда то тамоми узвҳои дарунии тифл нуқсондор меояд, албатта ин як ҷиҳати номусоид на танҳо барои худи падару модари ҳамон тифл, балки барои духтурон низ ба як ҳолати ногувор оварда мерасонад ки ҳатто чӣ гуфтанатро намедонӣ ва намедонӣ ки ояндаи ин гуна тифлон чӣ мешавад. бинобар ҳамин пеш аз ҳама лозим меояд ки оилаи солимро мо бояд ки пурзор намоем ва тавонем ки модарони солим ва тифлони солимро ба дунё биёранд. баъзе аз падару модарон бо ҷурми ҳарисиву ҷоҳталабӣ ки ғаразҳои бегонашавии молу сарват, давлату дороии худро аз ҳама муҳим мешуморанд, дидаву дониста фарзандони худро бо хешону наздиконашон хонадор месозанд ки ин нофаҳмии онҳо оқибатҳои нохушро ба монанди бемориҳои гуногуни ирсӣ, таваллуди фарзандони носолим, фавти кӯдакони навзод ва дар ниҳоят вайроншавии оилаҳои навбунёд ба миён меорад. барои ташкил намудани оилаи солим худи падару модарон, хусусу хушдомандҳо ин як заминаи асосӣ ҳисоб мераванд. вақте ки дидаю дониста падару модар фарзанди худро таваккалӣ гӯем ҳамхел ба ин ҳолати ногувор дучор меояд, баъд аз воқеаи рӯй дода онҳо чӣ кор карданашонро намедонанд. бинобар ҳамин мегӯянд ки илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ бигузор чунин тасодуфӣ набошад, балки дидаю дониста хештабори худро надиҳанду бигзор ба бегонагон
оила ташкил дода фарзандони солимро ба дунё биёранд. ба тамоми ҷавонон муроҷиат мекунам ки дар интихоби ҳамсари худ хатои зоҳир нанамоянд, то ки ояндаи онҳо нек бошад ва фарзандони солимро ба дунё биёранд ва яке аз фардҳои бонуфузии ҷамъият бошанд. ҳарчанд мутахассисони соҳа оид ба масъалаҳои мазкур чораҳои муассирро амалӣ менамоянд, вале то ҳол мардум инро амиқан дарк накарда ҳаёти фарзандони худро зери хатар мегузоранд. норасоии масунияти бадан дар инсон ки то имрӯз дар ҷаҳон ҳалли яктарафаи худро наёфтааст, дар қатори дигар иллатҳо баста шудани никоҳи хешутаборӣ ба он сабаби асосӣ ба шумор меравад. ҳар тифле ки ба дунё меояд мехоҳад мисли дигарон чашми бино, гӯши шунаво, ақли солим ва пои равон дошта бошад. ин кӯдаконе ки мебинед чӣ гуноҳ доранд ки бо нофаҳмии дигарон яке маҳрум аз чашми бино, дигаре аз пои равон ва бархи дигаре аз ақли расо бенасиб мондаанд. вақте ки худи мо нисбат ба фарзандонамон беаҳамиятӣ зоҳир мекунем, пас чӣ мемонад аз ҳарфи муҳаббат ва навозиш ба фарзанду ҷигаргӯша? худ қазоват кунед.